Ина мади да кунҷи туннели метро рост кайсан да хидаки Ғанҷик. Ина Зулфиқор нами чӣ шад? Ина Муҳаммадам прораби метро рост. Прораби метро ина Муҳаммад, ина Маҳмадназиф, ина Усмони Али, ина Наҷибло, ина Муҳаммад Рӯзӣ бачаи Зулфиқор. Насимҷон дигар. И корума ага Зулфиқор намда корувас. Нейс биё. Ое бача не. Нозимҷон. Еку даҳанаш диёрай? Киям бурман? Оҳан аз ана миҷа бадриари шуд. Вале даст яъне чмота раст кунӣ, не та ки да чмота. Э намезана фандш накун. Э. Чира? Э даҳанаш рост шидаст ку? Ай ай. Диди гузашт. Метро инам та меброя иҷа станция Ғанҷик. Станция Ғанҷик. Сарат мезана. Ина мегум тара инҷа чикидай сас чота инҷа метро на. Мун биброям. Ҳамин набуд. Ҳеч ай чӣ мебировардан? Ай ҳеч чиро намебировардан. Ҳамин хеле. Не, ай ҳол набировардан. Не, ҳол канда сар. Ай не, ай чай доста кажа. Не, канда мекунан. Ина рост станция Купчина. Ина меброй станция Ғанҷик. Ина нигоҳ. Ҳа. Шав курук наомад. Нарини давшон. Чикор менӣ? Уно маъдӣ чай доста кандайс аз чум чикор кардӣ? Чикор мекардӣ? О. Инаи прораба, уна каскаш сфеда, прораб дар метро прораба. Блад метрш накунем, чанд метр? 7 метр мегам, мо метр ки то поворот, поворот. Насиб ба ҷош.